салом алейкум дӯстони азиз, салом ба кулли мардуми Тоҷикистон. Дӯстони азиз, чӣ хеле ки ҳама шумо мебинед, ин бародари азизмон ҳиҷома мекунад. Ҳиҷома дар чӣ касалиҳо, яъне ки барои чӣ фоида дорад, ина хӯчон гап мезананд. Марҳамат ака. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи таъала ва баракатуҳ. Бародарони азиз, ҳиҷома пайғамбари Худо саллаллоҳу алайҳи ва суннати аз Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам ки ҳиҷома кунед. ҳиҷома барои бародар касоне ки асабошон хароб аст, сарошон дард мекунад, касоне ки астрахандроз доранд, бародарое ки миёнотон дард мекунанд, касоне ки варикоза по дард мекунанд, кунои пои шумо дард мекунанд, ҳамин дардора ҳамаша иншааллоҳ ки ба амри Аллоҳ ҳамаш хуб мешавад. Ташаккури зиёд бародари азиз, марҳамат. Мегуфтем ки касе ки мехоҳад ки ҳиҷома кардан, адреси ҳамиҷаро мегуфтем ки мақсад суроғаша ки бародаро ки намедонанд бифаҳманд ки дар кадом тараф. Адресои мо бародари азиз, город Звенигород, улица Пролетарская, дом 23, корпус 1. Марҳамат бародар. Марҳамат дӯстони азиз, хитонат сабук ҳис кунед. Ҳазор рамад. Яъне ки ногуфта намонем ки дӯстони азиз, барои апаву хоҳаро, барои модаро ҳам ҳиҷома мекунанд. Яъне ки аддена дариҷа чиро ҳастанд ки яъне ки занҳо вора ҳиҷома мекунанд. Саломату сарбаланду хонобод бошед, ҳеҷ гоҳ касал нашавед. ина дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед тамоми доруҳои гиёҳӣ барои саломатии шумо. Бародари азиз, фақат мо дар видео ситкашона мемонем, яъне ки номери телефона мемонем. Шумо метавонед ки занг занед, дастафка ба тамоми шаҳрҳои Москва мекунанд. дӯстони азиз, чӣ хеле ки бочкаро мебинем, ина бародари азиз мо дорои бочка омадагӣ. Ин асосан барои ҳамон спортсментое ки барои вес партофтананд. Ин бародармон спортсменти сари таваққай, барам қариҷа омадагӣ. Бародари азиз, пеши ҳиҷома медони яъне ки камара гарм мекунӣ, баъд ҳиҷомада бо беҳтар мешавад. Ина бародаро бо каталикам аст. Мебинед, ки ҷои махулаи ҳамҷа мегирӣ, ки ҷои дард мекуна мегирӣ.